балонҳои мошини акамро иваз кун. салом алейкум. салом алейкум. акаи аҳмад шумо ҳастед? бале, ман. ин мактубро шумо равон кардед? бале, ман равон кардам. акаи саид шумоед? ҳа, бале, ман. марҳамат, шинед. шояд шумо иштибоҳ карда бошед. ман ягон хел навбати шуморо интизор набудам. яъне ман шуморо бори аввал мебинам. бародар, ман ягон хел иштибоҳ накардам. ту чӣ кор кардӣ? чӣ хел яъне чӣ кор кардам? яъне шумо чӣ кори хайр кардед? ман кори хайрама намедонам. чӣ гап аст? шумо ин қадар ғамгин шудед. моҷаро чист? бародар, 3 шаб мешавад ки паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам дар хоби ман медарояд. 3 шаб мешавад ки паёмбари худо ба ман мегӯяд ки рафта аз ҳисоби худат балонҳои мошини саидро нав кун. шаби сеюм дар хобам даромада гуфт: агар хоҳӣ ки дар рӯзи қиёмат шафоати ман насибат гардад, балонҳои мошини саидро нав кун. бародар, шумо чӣ кори хайр кардаед? ман тавбанда нестам, додарҷон. агар нуне дошта бошӣ ё ягон суме дошта бошӣ, ба ман хайр кун. хайри шуморо худо бармегардонад. ман ҳеҷ кор накардам. он пиразан дой, он пиразан буд ки паёмбари худоро ин қадар беқарор кардааст.